салом алейкум бародаро, подписчикои автовосе. Мошини вагон суроғ мекардем, мошини вагон суроғ мекардем ки дар Торикистон гаштагӣ набошад. Мерседес C-класс соли 2014, моториш 3.5 бензин корейский бародаро. Срочно якада пул дар кош дага, гарени нархи арзон мемонемаш. Мошин фақат растамочка утилизация дорад, тамом 3 рӯз пеш омадаги бародаро. Камера SS 60 градуса дорад. 4 треза, 4 дар ана без ключевой доступ дора. Моториш 3 дай. Mercedes Benz E-класс. Моториш 3. Штижда 3 нависондага. Нигоҳ кунед бародаро, мошин ягон кор надорад. 4 диска балонш нав. 4 треза без ключевой, 4 дар без ключевой доступ. Қафора нигоҳ кунед бародаро. Авагрес каменкои қафо ҳастай. Гарани мошинчашон хушрӯай, боло дай люки дига дора. Датчик слепой зона. Скаменко лифт память сидени. Нигоҳ кунед бародаро, ягон ошибка надорад. Ду тарафа мультирул, коробка автомат, леписток, изолай вадай бародаро мошиншон. Срочни нархиш 140 000 сомон. Бо савдо муомила дора. номерои акара мемонам, занг бизанен, хитон савдо муомила кунед бародаро. нигоҳ кунед мошинчара бинед охи. мошинча вагон як даст дар Тоҷикистон мегарди бародаро. номерои ака поёни видео да мешавад, дар описание. ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунед. салом алейкум бародаро, любителои Opel Astra Ashka. Opel Astra Ashka солиш чандай? 2008 сидания бародаро, нигоҳ кунед. гарани мошинчаи хушрӯбдаи сиданиш. солиш 2008 ямо уҷад, ямо таъинровка дора. утилизация дора. моториш 1.8 қабрғае бародаро. нигоҳ кунед види қафои мошин. 4 диска балонш пачка. Opel Astra 1.8. ҳама каса лайко рамонем бародаро. 4 диска балон нав. ҳолати салони мошин. салонш тоза, ина потолокаш. ду дари пеш электропакет. ду тарафа мультирул, коробка механик. бо нахали дисмонак дора. пробег шавзи мегум 300 000 километр пробег дора бародаро. нархиш 58 000 сомон. бо савдо муомила дора. номерои акара мемонам, занг бизанен, хитон савдо муомила кунед бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. номерои ака поёни видео дар описание мешавад. ҳатман занг бизанен, савдо муомила кунед бародаро. салом алейкум бародаро, подписчикои автовосе. Hyundai Grandeur соли 2014 мошин Корея бародаро. моториш чанда ака? моториш 2.4 бародаро. ҳуҷҷатош ана 8 моҳ таъинировка дорад, 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нигоҳ кунед, фароша сиёҳ кардаган, бо кам хеле лампочкачош гирёнай. гарани мошинчашон хушрӯай, пеш қафо парктроник, 4 дар, 2 дари пеш без ключевой доступ, 4 диска балонш пачка бародаро. и куна шидаги неста, клёнка загиам фарора барои фасониш. задни камера да глуштела. мошинчашонда ма гап надорум бародаро. нархи мемонем арзандай 100%. 4 диска балон нав. салон кожа, нигоҳ кунед. қафо абагреф скаменкои қафо, ай қафо мультимедия, ина ҳамаи чиза дора бародаро. нигоҳ кунед. ду дари пеш без ключевой доступ, 4 дар ана электропакет, скаменко лифт 100% кор мекунад. ина рулаш лифт, ду тарафа мультирул, коробка автомат, абагреф охлаждение скаменкои пеш, монитори калон, кондиционерш кор кесай, старт стоп. 179 000 пробеги рад ноиш бародаро. срочни якада пул дар кор шидага, ба ҳамун хотир бояд буфрӯшаш бародаро. нархиш 90 000 сомон. бо савдо муомила дора. мо як тамхели рамон давдем, комплектатсияш простои тарак буд. соли 2012 буд, 85 000 мондем. 3 соат аз савдо шид. 2014 комплектатсияш фул, нархиш 90 000 бо савдо муомила дора. номерои акара поёни видео да мемонам, ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунед бародаро. салом алейкум бародаро, подписчикои автовосе. нигоҳ кунед, шумо дар якта нахаи дуланчаи гарани хушрӯи ёфтагим ранг GVC ҳам бародаро. Eugene 500 дизелай бародаро. соли 2013 хитоияй бародаро. на ҳолати мошина бинем. срочни якада пул дар кор шидага, мефрӯшаш
варианти алиш ягон мошини арзонтар қати дошта бошем бародаро мекунанд. алиш ҳам ним мешава, фақат ки варианти ягон мошини арзон бародаро, арзон боша, болои пулш бутен. 6 балонш пачка, ҳуҷҷатош солонае бародаро. на нигоҳ кунем, 6 диска балонш пачкай. ина ҳолати мошина бинем, мошинчашон бениҳоят тозаак. на ҳолати салони мошин, на салонаш дика супарада мебарад, як аз шофёр, на рулаш, на скорсаш, магнитофон, ҳама чизош ҳаст бародаро. сиро чини ай уна номероша бинен, ина номероша бинен бародаро. 115 000 сомонаш мега. номероя кара поёни видео да мемонам, занг бизанен ҳатман. мошин қарор дорад дар ноҳияи восе, занг бизанен, савдо муомила дора бародаро. мошини арзон қатиам алиш мешава, болои пулш битен. мисол ягон опел боша, ягон ҳам хеле мошинои арзонтар боша, болои пулш битен мешава. номероя ка поёни видео дар описани мешава, ҳатман занг бизанен, хитом бо савдо муомила кунем бародаро.